Умедворам, хуб, сиҳат, саломат, сарбаланд ҳам бошед. Дӯстои азиз, ин тағорачаи ман ва вақте бигем, ки результати меҳнате, ки барои шумо як моҳ пеш нишон дода будам, ҳамагӣ дута сета гӯшча бировардагӣ зироатҳо доштам, шинондагӣ будам. Ҳозир мерем инҷа, ҳозир ман шумо аввал результати зироатро нишон метам, баъд ура бигем, ки мечинем. Хуб, дӯстои азизам, ҷа ториктар ҳаст. Ба ҳар ҳол, ино ин ҳосилое, ки мебинед, ино ҳама помидор ҳастанд. Ино помидор доранд уже, ино помидор қапидагиянд. Ино и тарафҳо, ино помидоран ҳама. И пудинаи лави овиш, короче, қаламфир и ҳамун бодрингчое, ки шумо дида будед, майда майда буд. Имрӯз ози мо чӣ кор мекунем? Аз ин ҳосил мегирем, барои шумо нишон медиҳем, то ки шумо бигем, ки ҳамроҳи мо бошед. Барои ма оператор файрод кунад, снимать кунад. Шумо қабл мара съёмка да ма тағорачама мегирам, мерем бодрингчинӣ. Дар Варшава, Полша, столица, дар балкон бодринг мечинем дар тағорамо. Имрӯз салати меҳнати дасти худам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Як ма яду та дида будам, дальше бо қати шумо мебинем. Торика, шумо намебинед, як ман мекобам. Хуб ки боша. Хоб, дӯстои азиз, инаи бодринги меҳнати дасти худам. Ча якта, якта, якта ки боша, якта дига. Дӯстои азиз, инаи димшай чиста меҳнат айда. Агар пали поён мере, ин инҷа меяд ҳаста. Торикида хорча дорад, торикида шуморо мебинед, намебинед. Мо мерем тарафҳои поёна, мекобем. Хуб ки боша, яъне оператор метова, иҷа наметова. Ине бодринга, ине бодринга. Хуб ки боша, боз ине иҷам дасти хор дорад, истода медорад. Бодринги меҳнати дасти худмо. Ё ҳамаш ина гилчошам истодагия. Ягон чишмбандӣ басая салада фикр кунам. Хуб ки бошад, дӯстои азизам, ки бошем, оператора мо ҷавоб метиҳем тараф ва қонун қоидае бигем, ки мо инаи. Дӯстои азиз, ана бодринг аз чистай наҳа, гилчошам ҳаст, хорам доштааст, ҳамаш истода медорад. И амин гӯем, ки як ду моҳ пеш барои шумо навор карда будам, 2 моҳ мегум, як моҳ пеш, ҳамин бодрингчиҳо дугӯшаву сегӯша шида буд. Суратшам мондагӣ ҳастам ҳамиҷада. Ина бодринг ин қадар калон шидагӣ аст. Ҳозир инаиҷа аз и поён боло рафтагӣ аст, ай боло поён ранги чайла кардагӣ, миҷара сим кашида, ҳами чайладам та бодринг рафтагӣ. И чиз ҳаму гӯем, ки меҳнати хидм аст, бародарои азиз. Ҳозир пробовать мекунем, не чинем дар пеши шумо, ба шоҳидии шумо. Ва агар ки дар бораи чиё биёем, ана помидоро, ҳосил помидоро, инаи ҳосили помидор аст. Уже ё помидор доранд, иҷа бисёр аст. Ака дурун торик аст, қадар нишон дода наметавонам то шумода. Инаи ҳосилҳои помидоро аст: якта, дута, сета. Умуман, в общем, агар гирем, инаё ҳосилҳои помидоро ҳаст. Дӯстои азизам, ана худо кунад, ки як ду ҳафта баъд бозам барои шуморо помидор бичинем, нишон бидиҳем. Кадом мега, ки намешава, ин чиз мумкин нест. Ана ин чиз бибинед, чо мекунед? Харида дар этаж, дар боло тиам гапо. Замин дар ким гиҷо, мо дар и боло неки, дар балкон. Ана бигем, ки ҳамин зироатҳоро оварда Шунондагӣ мина имрӯз ҳосили наме зироат монай бо хурдам шумода нишон метем, чи хеле хурда мешавад. Бехидма бигардонам, як бор дига ма шуморо бибинем ва шумо маро бибинед, дӯстои азизум, ҳамватанҳои бениҳоят гиромӣ ва оли қадрам. Воқеан чиста аз души айда меҳнат, меҳнат шараф аст, мегӯянд ку, нами меҳнат аст, меҳнат. Чандта шиндам? 6 дона, 6 дона бодринг гирифтам аз меҳнати худам, аз балкон, аз бигӯям ки ака ира кайфаш дигар аст. Ира ҳамин нахриям ку, кайфаш дигар аст. Не ки ба ҳар ҳол гуфтем, як салати дига аз ин бодринг кунем, аз ин бодрингҳо. Бодринги балконӣ мегӯянд да ира, балконӣ. Замин, замин дар балкон ҳичи нест, яду қурчамун багем ки 1 доллари буд, ба фикрам 2 доллар да яду қурчам чи овардем, хок ва горшокура нишон дода будам шуморо, баклажкура ҳар ҷо гирифтам, ай мусорка пусорка бридам ва дуруништа бигем ки чӣ кор кардам. Ина иҷа баъд мо дорем яки помидора харидаму. Ба ҳар ҳол як чиз дига то ман нишонтон метавонам, дӯстои азиз, ва бигем ки нони хонагӣ ҳаёт айда, ҳаёт, чисто домашний килчачо мекунем ва бигем ки бодрингча қати салатча, помидор аз души. Гуфти ҳамн гапҳо, дар хона мешинем, чисто мехӯрем. Хулас, дӯстои азизам, ҳамватанҳои бениҳоят гиромӣ, олиқадрам, як моҳ пеш кардагӣ коромона имрӯз ҳосилша гирифтем ва муборизаам ҳамин хел аст. Ва ҳар коре ки мо шумо дар роҳи мубориза мекунем ва як рӯз не як рӯз, мисли ана ҳамин бодринг, ва бигӯем ки ҳосилша мегирем. Озодиам ҳам хел ҳосил дорад, агар ки барои, албатта, ки меҳнат кунӣ, нагрезӣ, натарсӣ ва бигӯем ки ҳама вақт ов шабутӣ вайра. Ҳама вақт овошона метам, дар як рӯз ду бор ов метам. Саҳар метам овшона, бо бегада бо меём, бо овшон метам, ки шавда бо меём, овшон. Иҷа ман як хатоӣ кардам: 2 рӯз, қариб 3 рӯз набудам дар хона, як ҷо рафта будам. Баъди 3 рӯз омадам, ё поли мурда будам. Ира ҳосилша шояд як ду ҳафта пеш ман баротон нишон медодам ё якним ҳафта пеш нишон медодам, аммо ман набудам. 2 рӯз, 2 рӯз ва ним рӯз набудам, ёро ов надодам. Ё замин данестам ки дуруни қитидан парид мешава овош дига, ов на, поли мурда будам, қоқ шид, заб зард шида буд. Ҳосило кардагӣ будам, қадари бодринго кардагӣ буд, ҳамаш рехт. Ман фикр кардам, ки тамом, ин мембара. Не ки ба ҳар ҳол гуфтем, ба як рӯзи умед, ҳарчи буд набуд, ова рехтан гирифтам, ова рехтан гирифтам, ова рехтан гирифтам ва бигем ки оҳиста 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 баргашта, бо бигем ки як се-чор рӯзда восстановить. 3 рӯз овш додум подряд, дар як рӯз панҷ бор, чор бор ов додан гирифтам да. Баъди ҳамун се-чор рӯзда бо гашта восстановить, хест, боина ҳосил дод. Айсарак агар ин тараф оли ма рӯз мешид, нишон медодам. Бодримчоам тарам рехтан, рафтан, ҳамаш галош рехт, полный рӯз қоқ шид. Ман боварӣ надоштам, ки ё баргашта зинда мешавам, ё ки бигем ки помидоро заб зард шидам, ки кач шида мондагӣ будам. Хай, бигем ки боз баргардонда, як бор дига зиндаш кардем. Хулас, дӯстои азизам, бигем ки як чиз дига аст. Боз ин ҳозир иҷа дар дуруни задагӣ марҷона, мирғҷон шидеста, загораться кардеста дар ҷози мирғҷон изона мекаша, либличка даст дар дурин духовка даромада, загораться кардеста. Ози мирғҷон загораться кунад, танош сирх шаваку, баъд қати салатҷон гуфтиам гапо ки ишав бегаҳ ужин мекунем. Барои ҳамаи мо шумо гуфтиам гапо, иштиҳои Томи Ҷерри. Ҳама вақт ҳама саломат, сарбаланд, бигем, хонаобод бошед, дӯстои азизам. Меҳнат кунед, аз меҳнат. Бигем, ки барои бизнес не, барои пул кор кардан не, чисто барои от души, барои хитон, чисто барои хитон, по-братски, ки ҳамин кайф карда бихӯрида, халос. Нахриам, ҳосилам натако, ҳамин буш, ҳамин буш ҳозир, ҳамин ов аметику бегаҳда овш метам, ҳамин буш, ҳамин дуруни хона қати бӯи помидор, бӯи ҳамин, бигем, ки бисёр як бӯи хос нав, бӯи пудинаи лави обӣ ов мереса, ов мерасаш кам та мехеза, бигем, ки кайф мекунӣ, на самом деле кайф мекунӣ да. Саломат бошед, дӯстои азизам. Ҳамҷа ма ба шумо, бигем, чисто от души хайрхиш мекунам. Имрӯз аз сиёсат гап назадам, барои мо нахостам, ки дар сиёсат шуморо сартона гиҷ кунам. Аз сиёсат гап зада, проблема, проблема ва кам кам берун аз проблема бояд гап занем. Ибад чисто зиндагии ма, чисто ҳаёти ма. Нами хафомда дидестен, нами ай замин сар кардагӣ, як параи балкону полный бодринг кардагӣ ҳастам ва и тараф, тарафи дигарира замина ҳамара помидору, гашничу, укробу, бигем, ки пудинаи лави обӣ, қаламфури болгарӣ, чизо, қаламфури тези мо ина иҷа болода оли набуромадааст, қаламфур суст мебурояд. Хулас, ҳамватанои азиз, нигаҳбонтон ва шумо буд бародари шумо ва ҳамватани шумо. Ҳаёте ки дар этаж огород кардан, яъне дар боло баландида, дар балкон, дар дуруни қитиё огород кардан ва аз ӯ ҳосил гирифтан. Просто чисто от души нишонтон додум, ҳамватанои азиз, ва бигем, ки подписка, лайк, поддержка кардан ҳаётон набурӯе. Ҳама вақт бояд мо поддержкаи якдигар да бошем. Худо нигаҳбонтон. Бо фикру назари шуморо зери комменти интизор мешавам. Зимистонда дар дуруни хона мисли парник омода кунам, бикорам ё ки накорамаш? Як тарафи хона да ҷо кардагим, вале зимистонда дуруни хона да парник мекунам ва бигӯем, ки чисто аз парник помидор, бодринг ва дигар чизҳои свежий ай дохили хона мегирем, мехӯрем. Саломат бошед, ҳамватанои азиз. Фикр назартонро бинависен ку зери коммент, чӣ хела кору бор.